то шумо нуқтаи назаратона ба қувваттар накунеду фаҳмишатона дигартар накунед, натиҷаи олӣ ба даст овардан наметавонед. мо чӣ кор кардем модаркор барое ки шумо натиҷаи олӣ ба даст биёред? нигоҳ кунед ҳамватанони азизу гиромӣ, дар даруни одам дута қувватай, дута қувва. Якта қувва қувваи одама пешма мебурдагиай, якта қувваи дигар қуввае ки одама нигоҳ дошта меистад. ранги тормоз, гӯям ҳам газ, ҳам тормоз ҳаст мошин. даруни одам ба мехелад як қуввате ҳаст ки қуввае ки одама пеш ба тела мекунад, як қуввае аст ки одама нигоҳ медорад, оқиб ба мекашад. мана мисол қуввае ки шумо пеш мебарад ин чиай? мақсад доштан, худованд ба бовар кардан, меҳр доштан ватанба, меҳр доштан падару модарба. мо мегӯем ки ман хона месозам, хизмат мекунам ки фарзандҳом нағ зиндагӣ кунанд, падару модарам ба хизмат кунам. То есть ҳамин чӣ мана шумо қувват метиҳад. обурӯ гирам, барои обурӯ гирифтан, даруни мардум ба як ба обурӯманд шудан, ҳамин чӣ қуввате ҳаст ки шумо ба пеш тела мекунад, ба пеш қувват метиҳад ки шумо ба пеш мебуравед. соҳиби орзуи худам мошини хуб гирифтан, зиндагии хуб кардан, оилаи хуб доштан, ҳамин чизҳо, маълумоти хуб гирифтан, илми хуб доштан, ин чизҳо як қувваест ки шумо тела мекунад ба пеш. бо ҳамин хел қуввае ҳаст ки дар даруни одама оқиб ба мекашаду дошта меистад, ранги тормоз. ин тарси шумо, гумонбарии шумо, ана чӣ гум бахилии шумо,